ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои аҳли ислом, бародарои тоҷик, бетараф набошен. Хеста аз акаи иззатамон дифоъ кунем. Вақте ки мо хомӯш меистем, инҳо бадтар аз ин мекунанд, беҳтар не? Барои ҳамин хеста дифоъ кардан дар кор, бетараф набошен. Ҳар як каси мо бояд дифоъ карданамон лозим, барои чи ки барои халқи тоҷик, барои миллати тоҷик акаи замон беҳтарини корҳоро бигем иҷро кардагиаст. Ҳар яке мо шумода кӯмак кардагиаст, барои ҳар яки тоҷики ғариб кӯмак кардагист. Барои ҳамин мо бояд аз акаи иззатамон дифоъ кунем. Касе ки ҳаққа гап мезанад, бурда тирма кардистиянд инҳо. Барои ҳамин бетараф набошем, бародарои аҳли ислом, ва мо бояд фақат тарс аз Аллоҳ дошта бошем, на аз инсон. Барои ҳамин хеста дифоъ кунен. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.